салом алейкум ҳамдурини азиз. имрӯз 7 июни соли 2024 ва ман қарор дорам дар теппаву адирҳои деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб ва ба шумо нишон медиҳам ки имсол дар натиҷаи сербориш омадан, намнокӣ бисёр омадан, чӣ қадар ҷаву гандумҳои дар лалми коридагӣ бениҳоят хуб шуд. яке аз ҷавҳо ҳамин аст. дар ҳамин замин бинед чӣ хел бениҳоят ҷави нақшуда аст. ҳатто дар замин хоб аст. мебинам ки ҷав дар замин ки хоб рафт, амбор пур мешавад. бениҳоят хуб шудааст имсол. бинед он тарафоли сабз ҷои алафудагӣ, ҷав аллакай ба дарава тайёр шудагӣ. худо баракаташ диҳад. ин ҷави ҷияни ман аст. коридааст, имсол буридааст. ҳар сол борон кам буд, вой медоданд. имсол худо бо шукр серборон омад, барои замину алафу чорводорҳо бениҳоят соли нағз омад ва оман соли нағз омад. агар байномад нагирем селу сел биёёра, соли нағз омад. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд натиҷаи боронҳои имсола. ана он тарафаш гандум аст, ҳоли вай нарасидааст. гандумҳо ҳам гандумҳои хуб шудаанд. ана вай тарафаш адирҳои ноҳияи шаҳри ҳисор аст. мобайн тои қара мегӯянд. қишлоқи чӣ қишлоқ буд? тои қара муғуло буд, чӣ буд? ана хел деҳқони ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед.